یک خوش خبر اوچا جونکو برای شما. тамошобинони азиз нигоҳ кунед, магазини нав шуда шудаги дар кольцевой мелиорация. тамошобино нигоҳ кунед, анамхел кольцевой мелиорация, и тараф роҳ ба сӯи қарабулоя. тамошобино аз ин тараф бошад анамин дом. خلاص ҳозир аз наздик ма шумода нишон метим. анамин дом дар подвали анамин дом як магазини зури зур кушода шудаги ки ҳамаи чи арзонай, коляска, мошинча, шезлонг, хулас ҳамаи чи доран. номи магазин Shok Baby нав кушода шудаган. ба наздики плакатошонам меброя, ба осонӣ дига пайдошон мекунен. хулоса ҳозир мерем аз наздик ма шумода нишон метим. бовар мекунен духтарако. дар иҷа коляска аз 239 сомон, шезлонг боша акция сар додаган, ҳамаги 25 дона акция дафтидаган. медонен чанд сомон? 49 сомон. леки 25 дона расчетотона бигирен. хулоса бо чи доран ҳамхел борошон ҳамаш мақсад ки арзонай. ҳозир бо аз наздик мерем, ма шумода ассортиментшона нишон метим. доставкаям доран. марамат касоне доставка мехоҳанд метавонен муроҷиат кунен. хаду нок бо самокат, мошинча, коляска, чанд намуд коляскаҳои бренд, хулас ҳамаи чи ҳастай. инами нуқтаи савдоя. хулас ина ворид мегардем. аз наздик ма шумода бо нишон метим. тамошобино ина диден чӣ қа магазинаки хушрук шуда шудагай брендови коляскаҳои фасон ҳамаи чи ҳастай. баъд муҳим он ки ҳамаш арзонай. марамат муроҷиат кунен чизе дар корайтона мағозаи Shok Baby. ина биёен бо аз наздик бинен бурошона. гар шок доран аз 10 сомон сар меша. бовар мекунен. ва духтарако фақат ки успет кунен. ҳамаги 25 донаяй мана успет кунен дар тақдиртон боша. биёен харидорӣ кунен. магазина нав кушодаган шезлонгои фасоне ки ай сад болояй нархш ҳамаги 49 сомон ай. бовар мекунен 49 сомон. ин магазина нав кушодан. магазини Shok Baby дар кольцевои мелиорация қарор дорад. таги дом доян. тамошобино марҳамат биёен бинен, ба осонӣ пайдо кунен. ман суроғашона давай ҷудогона навор гирифта мондагим. суроғаи Shok Baby ра будроен сранҷикашона бинен, мефаҳмен ки ҷодай. хулоса 49 сомон. доставка надоран. рақамошона мондагим. занг занен. суроғара нафаҳмиден, занг занен. инами 25 дона инами шезлонг акция барои кушодашавии магазини нав. ҳамаги 49 сомон успет кунен. баъди акция ё чанд сум меша? баъди тамомшавии 25 таш 79 сум. баъд 79 сомон. 79 сомон ам нархи беҳтаринай. тамошобино барое ки 79 сум ам дар ягон ҷо намеёвен шезлонги арзон. марамат биёен. ин нарха бинен духтарако иқа арзон. мана гаршокҳои фасон барои фарзандотон. тамошобино ягон ҷода ин нарх нестай. дӯстони азиз, инам гаршокҳои 30 сомона 10 сомон шудагай. магазина нав кушодаган барои ҳавай ҳама чишон скидка рафтеста. ина 10 сомон. ана инош боша 50 сомона гаршокай. иҷада 15 сомон. бовар мекунен 15 сомоне. ҳамаи расветкош ҳаста. ина барои садико мегирен, барои хона мегирен. ина тамоми намуди гаршокҳорам ёфтемтона аз мағозаи Shok Baby. мағозаи Shok Baby ра нав кушодаган. тамошобино дар кольцевои мелиорация назди ҳамин клиникаи Мансуров да касе намедона. ина марамат биёен. тамоми намуди боро арзонай. акция доран. барои кушодашавичон акция доран. ина марамат метавонен зангшон занен. суроғара наёфтен ку занг бизанен ё ки сайтчон будроен аз берун. ма пурра навор гирифтагим ки чӣ хел шумо метавонен суроғашона пайдо кунен. хулоса рақамо ҳаст. ина тамошобино шок дар мағозаи Shok Baby. диден мағозара ба номи ҳамин шоки мо бировардиян ки нархҳои дастрас барои шумо пешниҳод кунанд. дӯстони азиз, аксияи зури мағоза нав кушода шудагай камакак маълумот бутен. магазин мо 499 сомон ба хотири ҳамин алфа арзон шудагай. ё чамадонай хоб мерав мешинад май дар мешавад. чхнах 499 сомон. коляское ки 800-900 сомай. коляскаҳои чамаданчик. ина марамат дар кортон боша. духтаро ина ҳама тарафа коляскаи зурай, качестваш люксай. ина дар кортон боша. бо хитон як бор биёен бинен, харидорӣ кунен. кольцевои мелиорация дая мана марамат таги доми ҳетажаи да ҳетажаи. хулоса тамошобино ма рақамашона мемонам. суроғашон камакак мушкилтара кай фаҳмондан. нависеншона шумода мефаҳмонана. якта дига ҷудогона навор гирифтагим. боварӣ дорам ки ба осонӣ мефаҳмен. и чанда? коляскаи 1200 сомон я
با خاطر پرتوچکای خود در پجان 599 سوم کردگه یا با صفاتش بزرگه همش اتومات یا بود چخناز دیده نه 1200 سومون 599 سومون شده با دخترا برن مقایسه کنن نرخ را بینن همه جا بعد میتونن که شوک بیبی اومده خریداری کنن در حقیقت هم نرخشون شوکای اینم مرامت نرخ همگی 599 سومون این مدلش چی ایش دیگه سویچه ایش با اتومات بده 5-6 نموده دیدین دخترکو یا مایداگ میشه جمع میشه و удобніяк ای با سبک بوده دیدین تماشابین اینا دیدین تماشابینا چه удобні خشرو مرامت دستافکا دوران در کارتون باشه بنویسین دستافکاتون میکنم اینچونین دخترکو کسی که کالیاسکا پرستگی بود مرامت مغازینی ناودا شوک بیبیده انم خیل کالیاسکای فاسونی برندوی هسته که دیلو برندی با قوت خشرو مانا و یوش مدلش هر خیلی نرخشون 1200-1300 سومونو چند سوم شدن 899 سومون شد مغازه شوک بیبی ناوک شده شده در کالцевой میدونن در کجای در کالцевой мелорация ҳозимаш мода бо нишон метим да чихе бор бисёр айҷада мана нигоҳ кунен да чихе коляскои необычный мана марҳамат калцевой мелорация дай ба осонӣ пайдошон мекунен суроғашона бо ма духтаро ҷудогона навор кардагим ҳамҷа сайфаи хичон бидроенда фаҳмо мешава ина диден духтаро нархошон 899 сомон ва иш дасташ пеш қафо мешава ҳамха хушрӯ бо ҷамъ мешава ки ба қувватан бад марҳамат тамоми намуди коляскора бо нархи дастрас аз мағозаи шок бейби пайдо мекунен боз як аксияи зури дига тамошобино нигоҳ кунен мошинчаҳои духтарона писарона мошинчаҳое ки 130-140 сомонай барои кушодашавии мағозаи шок бейби нархаш 99 сомон шудагай бинед чихе хушрӯчан калон калона небо ҳамагӣ 99 сомон биёен аз наздик як боракак бинеда ира бинед шаштафасона шаштафасон духтарона дора писарона این مغازه قرار داره مغازه شوک بیبی در کالцевой мелорация тамошобино назди ами чикун вайдаяда клиникаи мансуровда наздики ёшта хулоса ҷудогона навор гирифтагиён бидроен тамошо кунен суроғара пура мефаҳмен баъд суроғашона метонен аз хичон пурсон шавен рақамашона дар рӯи экран мондагием марамат биёен ҳама чишон арзон кардагиан боварро мекунен шезлонку ҷада 49 сомонай хеле нарх ягон ҷода нестай марамат биёен иҷада боша духтаро нигоҳ кунен мағозаи навда шок бебида анай хел коляскои брендои фасони трансформерам омадагиай як боракак биненда чихо хушрӯвай ира бинен чанд намуд мешава ино 1300-1400 кам нестай лекин дар мағозаи шок беби акция рафтестай нархшон медонен чанд сомон тамошобино 799 сомон иҷада инчунин бо 900 сомона доранд ам 900 сомонаш ам 1000 чанд сма коляскаяй 900 сомон кардагиан мисол ина нигоҳ кунен чанд намуд брендо ҳастай ина инош чанд сма коляскоян 1100 сомон пеш чанд сум буд 1500 буд 1100 сомон арзон мешава ина тамошобино сиёшам ҳастай бо омаден ку ина миҷа биёен шок бейби биёен тамошобино бо арзон мекунанд тамоми намуди коляскора меёбен мана марамат аз ҳама арзон коляскатон чанд сум аст ҳамада арзонаш 239 сомон паго мешава 239 дидена аз 239 сомон сар карда шумо коляска меёбен дар шок бейби суроғашона оз мефаҳмонам тамошобино калцевой мелорациядан доми этажа даяна якум этаже ами доми этажа падбали этажа даян мараман ман рақамашона мемонум баъд суроғаи пуррашон ҳастай дар сайт бидроен тамошо кунен ё ки агар наёфтен ку рақамашона зангшон бизанен мефаҳмонантона хулоса ина дидена чихе коляскои фасон коляскои дутага сетага ҳарчи доранд мана ҳамаи ҳамира барои кушодашавишон шок цена кардаган шок нарх яъне ҳамаш арзон салом алейкум клиентои беҳтарин дар магазини шок беби ана тоғарачое ки дар дигар ҷо 250-300 сом мешавад дар магазини мо 130 сомон ина ин намудаш ҳастае ки турецки я 350-400 сом мешавад дар магазини мо 250 сомон бо ҳастае ки ҷамъ мешавад ки оригинал ҳастае ки 450-400 сом мешавад дар магазини мо 299 сомон суроғаи мо дар калисавои мелиорация ҷойгир аст шезлонгои арзонтона дидем беҳтарин ака шезлонгои фасони электронӣ мепурсанд зуро ҳами боша качествениёш качествои оригинали брендиш ҳам ёян ки нархошона 1200-1300 сом мешаванд
همین اما عکس کردگیم به خاطر مغازین نو شدگی 799 سومون شما میتونید که ای مغازین شوک بیبی ایرا مثلا یافته میتونه. тамошобино диде на шезлонгое ки 1200 сомон буда электронияи фасони хушрӯай ку качестваш зурай бо электрони айра арзон мешава 350 сум маша масай 450 сум андоем неки чани качестваш нағз нест ана диде на тамошобино ҳамина тавсия метед яма клиентор ами масала тасвиот метики ами хели бихаран иншоалло да ҳак ма давом мекунам тамошобинои азиз диде на дар шокбеби магазини нав шуда шудаги шокбеби ина марҳамат 799 сомон шезлонгои 1200 сомона суроға кальцевои мелоратсия даян марҳамат биёин ана занҳои азиз медонен чӣ тон ёфтам дар мағозаи шокбеби мағозае ки нав шуда шудагику анами хеле стульчико ҳастаи для кормления барои кӯтакура хӯрок додан бо ино трансформер будай ҳам качелик мешава ҳам столи авқотхӯрак мешава ҳам бо медонен пешаш хеле ҷо дора бозикнак мешада марҳамат беҳад хушрӯи фасон дидена инами якча мегире на чанд функсия доштаи пасти баланд мешава ховравак мешава хулас як стульчик для кормления мегирен чанд функсияро иҷро мекуна нархш аз акция рафтестай чанд сум шид 599 сомон 650 700 мефрухтем 599 сомон ба хотири магазина нав шудаги иҷа ҳаста бо 699 сомон электрониш ҳаста вариантҳо беҳад бисёр каму дар мағозаи шок беби тамошобино мағозаи шок беби нав шуда шудаги дар кальцевои мелоратсия шумо страничкаи хичон будроин ина сафтр кардагим будроин биненда суроғашон пурра аз берун навор гирифтагим ба осонӣ пайдошон мекунен ина марҳамат нархҳои беҳтарин иҷада медонен нархку аз 10 сомон сар меша бовар мекунен 10 сума чияй ҳатман наворома тамошо кунен мефаҳмен ки 10 сомон чияю 49 сомон чияй мехаран кайласка электроника челик як гаршок падарка ба хотири мағозаро нав шудан дидена тамошобино каляска калибел ягон чи хариден ку як гаршоки дига падарка барои кӯдакотон